асасинҳо киҳо буданд? оё онҳо форсу тоҷик буданд ё не? онҳоро дар аврупо асасинҳо меномиданд, аммо худи онҳо худро исмоилиён меномиданд. маркази онҳо қалъаи аламут буд, қалъае ки на бо шамшер балки бо фикр ҳукм мекард. роҳбарашон ҳасани саббоҳ буд, марде ки шамшер надошт, аммо ақлро ба силоҳ табдил дода буд. бештари асасинҳо форсу тоҷик буданд ва мазҳабашон исмоилия. барои озодӣ мубориза мебурданд, мардумро аз зулми подшоҳони турк муҳофизат мекарданд. дар бори душман бо лашкар намеомаданд, танҳо ва ором корашонро анҷом медоданд. асасинҳо ҷанг намекарданд, як лаҳзаро интихоб мекарданд, як зарба ва самти таърих иваз мешуд. номи асасинҳо дар бозорҳо пинҳон садо медод. мардум онҳоро эҳтиром мекарданд. онҳо исбот карданд ки қудрат дар шумора нест, қудрат дар фикр аст ва фикр силоҳи бузургтарин.